Отхчонда мангал кардестан. Смотрите, как круто. Шашлик, то есть мангал мегум, шашлик, самоваршона овардиян. Зану шавҳар, кӯдакҳошон қатӣ. Ини хеле ҷои хушрӯ омадиян, мошиншон қатӣ. Нигоҳ кунед. Иёра мариновать. Onları evde yapıp hazır getirdiniz. Değil mi? Şu ha, tavuk. Овардиан, дар иҷа жарить кардестанд. Ну вот, салатошон, ҳама чизошон, чойшон. Это вообще круто, это классно. Ай, yok yok, çok sağ olun. Ана, мада бо шашлик додан, хир гуфта. Гуфтан, камтари дига бести, чоймонам тайёр мешавад, чой мерезем та. Нон қати бутем та, гуфтум, не. Мумкин? Ҳамихе бамаза, ҳамихе бамаза. Вообще круто. Мне очень понравилось. Бамаза, чой гарм, хеле свежий воздух, да, манзараи хушшуда.